дуруди бепоён дӯстои азиз, бо омадани наврӯзи оламафрӯз шуморо табрик мекунам. Ватани мо ҳозир имрӯз ид аст, ҳамаи мардум шодӣ доранд, хурсандӣ доранд. мо аз бадиҳо ҳеҷ вақт фикр намекунем. Он нафарое ки бо канали ман ҳастанд, имрӯз ана оши тупа пухтум, оши тупаи тоҷикӣ дар Германия. Марҳамат, дар блоги ма боше, ай аввал то ба охир саломат боше. Рафтем. дӯстои азиз, дӯстои меҳрубон, ин хамири ки ман барои оши буридавори мепазам, ай хамири динангӣ тайёр кардам. Гӯ хонума, хамирим зиёдӣ кард. шумо медонед хамири буридара аята тухм, камтар орд, об тайёр кунед. ҳозир ман хамира тиринг мекунам, тупа мебурам. Барои шӯрбои тупаи мо ана хали нахути сафедак, инаҳа луби, нахуд мегум луби сафедак, инаи луби тайёра бисёр бамаззаҳай. як чӣ дар кора? Паприка, сабзӣ, картошка, помидор, пиёз. Ҳозир шӯрбора тайёр мекунам. Баъд хамир ма тинук. кардбонои азиз, мо пиёзу помидорро делна реза кардем, инаи мондаги маҳсулотумона помидор, картошка дигару дигар майда кардем, хитон метонем. баъд акнун мо ина ҳамчун шӯрбоча ҳозир мепазем то хамира тинук кардам. аввал пиёза ба помидор меандозем, камтар равған меандозем дегда ва мепазем. кардбонои азиз, барои шӯрбо мо камтар равған мепазем ва пиёзу помидора желатина якҷои гиреву андозе хубтара камтар мезебонем. кардбонои азиз, аки мондаги маҳсулотое ки тайёр кардем ҳамаша аптови меандозем, гап надорад. мекобем барои шӯрбо мо камтар мезебонем, баъд об мерезем. азиз, аки тавре медонем шӯрбода об мерезем. ҳозир камтар меҷӯша 5 минут. баъд сраза мо луби сирхаву луби сафедака меандозем, вале намака дертара. азиз, ҳозир луби сафедака мешӯем. ваймон чӣ мегӯям, луби сирхак тайёрака ира меандозем ва камтар мурч мечошем дар хӯрокмон, кабудӣ ва меҷӯша. бонҳои азиз, бонҳои ҳунарманд, ака мо кабудӣ медозем дар оши тупаи тоҷикимон дар олмон. дӯстое ки дар олмон ҳасте, фақат мара мепурсе кабутиро имрӯз нишон додам, ина бо нишон додам. инами кабути замороженная, але сезон ускадаги, ина иҷа гашнича, укропа, ина замороженный тайёра. ҳозира ман дар шӯрбо меандозам. хеле бамазза ҳаст. ҳамин хеле бихаре агар надошта боше кабути зинда. духтаро нигоҳ кунед, мо луби сирх, луби сафеда дохтем, ана кабудӣ дохтем, кабудӣ замороженра нашушта, ҳамахе худаш тайёр, ҳамахе меандозем. аку шӯрбо меҷӯша, камтар пас мекунем, ай паси тупа мешем. кардбонои азиз, мо ай хамири динангӣ тупа буридем, нахе калон калон. кӯдаkoи ман хеле туҳайку дароз хеле дӯст медорам, хеле шаназ мебинам. аку шӯрбомон паза меандозем. кардбонҳои зебои мо ана шӯрбои мо хушрӯ пухт, аку тупара меандозем. иншалла тупомона меандозем. дӯстои азиз, мо тупаи чоркунҷа кардем, ба маззатар меояд. ҳозир тупара ки пухтем, ба шумо dabо нишон медиҳем. мои азизи канали ман, тупаи мо шуд. ҳозир мекашем. кардбонои азиз, ина оши тупаи тоҷикӣ мо дар Германия шуд. и салат ина пухта будем, дида буде ай. короче, як хамири динанги, и салати динанги айнаха мерезем. хе бамазза духтаро, як чакои Германия безеб айна гирифтем. ранги чакои хмоместа. ина дӯстои азиз, биёе қатима. ина бисёр бамаззача, ина қаламфур дасткати мезанем. мо тоҷикем, ки тоҷики ман зинда бош. бо мо бошед. худо нигаҳбонтон. бо канали мо бошед.